ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мактаби блогерӣ. марҳамат, навори нави мошинҳои фурӯширо бо диққату охир тамошо кунед ва ҳатман дар навори имрӯза лайк монед ва мошинҳои мехостагиатонро дар комментария нависед. касоне ки бори аввал дар канали мо қарор дорад, подписатсия кунед ва зангулаи каналро пахш кунед то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экрани мо мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ватсаби мо равон кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. видеонавори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯшии Toyota Camry мебошад. соли барораиаш 2011, объеми мотор 2.5 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. американка бо савдо ҳам меша. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 108 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. мошинҳои мехостагиатонро дар комментария нависед. касоне ки бори аввал аст дар канали мо қарор дорад, подписатсия кунед, лайк монед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. дуюм мошини фурӯшии Toyota Corolla Verso мебошад. соли барораиаш 2007, объеми мотор 2.2 литр, нави сӯзишвориш дизел, коробка передача механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷат дорад то моҳи май. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 70 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 мебошад. соли барораиаш 2010, объеми мотор 1.7 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. тозаҳа, ягон рӯз дига ҳуҷҷат дора. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 26 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 мебошад. соли барораиаш 2002, объеми мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор инжектор масъала расход надорад. айни ҳол қарор дорад дар Данғара. нархаш бошад 10 500 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии ВАЗ 2114 мебошад. соли барораиаш 2008, объеми мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. сурочна сум дар курай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 18 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии ВАЗ 2106 мебошад. соли барораиаш 1999, объеми мотор 1.7 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дару багаж пултқатия. айни ҳол қарор дорад дар восе. нархаш бошад 15 999 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии Lada Priora мебошад. соли барораиаш 2008, объеми мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хубай. мотор кузов 100%, яксола ҳуҷҷат дорад. танировкаш тамом шудагиай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 34 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии Mercedes H-ка мебошад. соли барораиаш 1999, объеми мотор 2 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. кожни салон, яксола ҳуҷҷат. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 70 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшии BMW пятиёрка мебошад. соли барораиаш 2001, объеми мотор 2.5 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. кондитсионер, автопилот, салон кожа, ҳама ҷош 100%.
али шамеша айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. Нархаш бошад 55000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии Daewoo Nexi мебошад. соли бар рӯяш 1995, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 16000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии Daewoo Lacetti мебошад. соли бар рӯяш 2004, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 32000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии Daewoo Tico мебошад. соли бар рӯяш 1995, объем мотори 1.1 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. моторш нав, 4 баллони нав. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 14000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии Chevrolet Cruze мебошад. соли бар рӯяш 2009, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷат дорад то моҳи июл. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 65000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии Volkswagen Golf мебошад. соли бар рӯяш 1999, объем мотори 1.4 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 32000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед.